орзуи муваффақ буданро ҳама карда метавонад, вале на ҳама метавонад дар пайроҳаи рӯзгор устувор бимонаду ба пасту баландии зиндагӣ тоб биёварад. дар китоби зиндагӣ ҳама маъруфу маҳбуб нестанд. як зумра одамоне номнависанд ки тамоми зиндагии хешро баҳри амалӣ шудани орзуҳояшон кардаанд ва ин орзуҳо сабаб гардида то садҳо нафари дигар пайрави онҳо бошанд. бинандагони азиз, дар барномаи навбатии пайроҳа аз пайроҳаи тайкардаи бонуе сухан мегӯем ки тамоми ҳастияш баҳри тарбияи насли наврас сипарӣ мешавад. зулфия раҳимова додаи ноҳияи ғончӣ, имрӯза ноҳияи деваштич аст. ӯ дар ин диёр дар оилаи коргар ба дунё омада, рӯзгори бачагиаш дар домани ин диёр сипарӣ шудааст. ман дар оилаи коргар таваллуд шудам. падарам ба кор мерафтанд, модарам дар хона менишастанд ва мо низ дар ҳамон вақтҳо ба корҳои хона ба модарам ёрӣ мерасонидем. зимистони ноҳия хеле хунук буд ва мо ҳар пагоҳи хеста ба корҳои хоҷагӣ ба падарамон низ ёрдам мекардем. бачаҳо ҳама баромада дар кӯчаҳои худамон бозӣ мекардем. зулфия раҳимова мегӯяд ки падараш дар бахшҳои гуногун кор мекард ва ҳамеша даврони кӯдакӣ фарзандони хешро ҳамроҳ ба коргоҳ мебурд, то аз зиндагӣ дарс бигиранду устувориро омӯзанд. мо мерафтем ба боғ барои овардани алаф, хӯроки чорвоҳа мерафтем, меовардем, мекашондем ва ба корҳои хоҷагии падару модарамон ёрдам медодем. падарам коргари оддӣ буданд. аввал дар мактаб завхоз шуда кор карданд, мудири хоҷагӣ шуда, баъдтар дар беморхона. ёд дорад ки солҳои мактабхонӣ чӣ гуна бинои мактаб доштанду муаллимони меҳрубон. он рӯзгор муаллим касбе буд ки ҳамагӣ орзу мекарданд. ҳурмати муаллим назди шогирдон баланд буд. вақте ки дар мактаб мехондем, албатта шароити ҳамонвақтаи мактаб на он қадар хуб буд ва бо шароити ҳозираи мактаб тақозо карда намешуд. мо бо як либоси мактабӣ ба мактаб мерафтем ва нисбати муаллимамон хеле фикру ақидаи бой доштем. муаллимамонро ҳурмат мекардем ва он супоришҳое ки муаллимаамон ба мо медоданд, мо аз таҳти дил иҷро мекардем. дар мактаб хуб мехонд ва дар баробари дигар фанҳо фанни адабиёт ва фанни сурудро дӯст медошт ва ҳамеша вақте танҳо мемонд шеърхонӣ мекард. маҳз ҳамин муҳаббат сабаб шуда буд ки ӯ он ҳангом назди муаллимон равад ва дар кружоки санъат иштирок намояд. муҳаммадиев неъматулло буданд, он кас дутор менавохтанд ва мо дар ҳамон вақтҳо ба назди онҳо омада аз сиру асрори дуторнавозӣ огаҳ мешудем. он кас ба мо навохтани дуторро меомӯхтанд ва баъд аз он кас ба мо дар ин ҷода миркамол аюбов, турсунмурод отабоев, санъаткори ва артисти хизматнишондодии ҷумҳурии тоҷикистон ва мирфозил мирҷалилов шодравон, ба назди онҳо омада мо сиру асрори хондани сурудро меомӯхтем. дар ҳамон вақтое ки ман хурдакак будаму дар хонаи маданият омада ба маҳфилҳои онҷо иштирок мекардам, дар дили ман меҳри рақс низ ҷӯш зад ва дар ҳамон вақтҳо раққосаҳо набуданд дар ноҳия. набуданд. аз шаҳри Истарафшан як санъаткор духтарак омада инҷо дар ҳар як барномаҳои консертӣ иштирок мекард ва ман ҳамон занро дида мехостам ки манам рақс кунам ва дар маҳфилҳои мактабӣ, дар чорабиниҳои мактабӣ, дар чорабиниҳои ноҳиявӣ иштирок менамудам бо рақсҳои худам. зулфия раҳимоваро наздиконаш мехостанд то баъд аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳи тиббии тоҷикистон биравад ва он ҷо табиб шавад, то нафъаш ҳам ба авлод ва ҳам ба ҳамдиҳагон бирасад. вале вақте зулфия ба душанбе меояд, ӯ роҳ мегирад
سوی دانشکده صنعت و انتخاب میکند رشته رقص را. بعد از آن که من به این دانشگاه داخل شدم آمدم و پدر و مادرم اول البته از من خفه شدند لیکن مانعگی نکردند و راضی شدند که من در همین دانشگاه خوانم. لیکن برادرم تا آخر نمیخواستند که من رقاصه شوم یا معلمه رقص شوم. لیکن من که همین کسب را دوست داشتم و به نیتم رسیدم. در دانشکده صنعت زولفیا و همسالانش از زمره دومین گروه نوتأسیس حساب می‌یافتند که در بخش معلمه رقص تحصیل می‌کردند. برای زولفیا که از یک ناحیه نسبتاً دور به دوشنبه آمده بود، دشوار بود تا به سخنگویی و لباس پوشی و طرز رفتار عادت نماید، ولی همه گونه مشکلات نزد رسیدن به آرزوها برایش مانع نمی‌شدند. وقتی که به دانشگاه داخل شدم من خیلی جوان بودم و اسیر و اسرار رقص های ملی تاجیکی‌مان خبردار نبودم و به من در آنجا معلمه عزیزم پروفسور عزیز عظیمم درس آموختند. اون کس به من 4 سال درباره رقص تاجیکی، درباره حرکت‌های رقص تاجیکی، درباره ماهیت همین رقص، درباره همان حرکت‌هایی که ما به رقص استفاده می‌بریم چی مضمون دارد به ما همان معلمه‌مان عزیز عظیمم آموختند. غیر از این به ما از درس کلاسیکا ویرا پتروونا کیوچوک درس آموختند. در دانشکده صنعت استادان بزرگ برایش درس می‌گفتند و از بخش‌های گوناگون رقص ملی و کلاسیکی سبق می‌دادند. زولفیا که از این دنیا دور بود خیلی عذاب می‌کشید ولی پیوسته تلاش می‌نمود. در دانشگاه دویم کورسی بودیم که در شعبه رقص می‌خواندیم. از ما یک کورس بالا بودند 9 نفر و بعد ما بودیم 7 نفر. تازه تأسیس بود. سال دویمش ما رفته داخل شدیم. نخستین رقصی که همراه همکورسان خود میان آدمان کرده بود یاد دارد در سرود احمد باباقلوف بود. پس از آن پیراهی انتخاب نموده او را به صحنه‌های دیگر در چاره‌بینی‌های دانشگاهی و ناحیوی میبرد. رخ پیر و جوان دیدم، گلابی روان دیدم، جمالی دلبران دیدم، گلابی روان دیدم، جمالی دلبران دیدم. ولی ملکم جا فخر می کردم که من از شرق آزادم. بعد از ختم دانشکده او را برای تجربه آموزی به تئاتر شهر خاروق راهی می کنند. وقتی که در دانشگاه می خواندیم یک چاره‌بینی کلان برگزار گشت در خود همان دانشگاه و احمد باباقلوف با ما یک سرودی خودشان را پیشکش نمودند در همان دانشگاه که همه ما دخترکان 7 نفر می‌خواندیم و معلم امان عزیز عظیمم با ما با سرود آن کس رقص ماندند و ما همان رقص را یکمین بار در صحنه پایتخت در خود صحنه دانشگاه همان اجرا نمودیم. در همان وقتا بلیدمیسترها نمی رسیدند، مرا به شهر خاروق فرستادند برای آنکه در تئاتر دولتی رودکی بود همان وقتها. بعد بازگشت به زادگاه او را به خانه مدنیت ناحیه به کار قبول می نمایند. او باید آنجا گروه رقصی را تشکیل می کرد، ولی چون خود او می گوید آن وقتها مردم رقاصه ها را دوست نمی داشتند و نمی خواستند که فرزندانشان رقص کنند.
орзу доштам ки як гурӯҳи рақсӣ ташкил намоям, лекин шароити ҳамон вақта ба ман имконият надод ки ман ҳамин гурӯҳро ташкил намоям. Лекин ҳаракат намудам ва рафта рафта ба гурӯҳи рақсии гулдухтарони ғончӣ ҳамчун балидместер ба кор қабул намуданд. солҳои аввал ман духтараконро аз мактабҳо рафта ҷамъ намуданд ва падару модарошон омада гирифта мерафтанд. мегуфтанд ки ин раққоса мешавад, мо инро намемонем ки раққоса шавад. мегуфтанд лекин шогирдои хеле хеле зиёд доштам, ҳамаҳошон дигар касба интихоб карданд. рости ноҳияи мо он қадар калон ҳам нест, азбаски мо дар қарибии хонаи фарҳанг зиндагӣ мекардем ва ҳоли хурд будам дар они кӯдакӣ. ҳар замон тамошо ба он хонаи қасри фарҳанг мерафтам. он вақтҳо байни ноҳияҳо фестивали бӯстон мегузашт ва бонии азиз Зульфия Раҳимова бисёр фаъол буданд. аз ҳамон овони кӯдакӣ апаи азизро ман мешинохтам ва тақдири тақозо бузург шудем, калон шудем. пас аз хатми омӯзишгоҳи санъати ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд ба ноҳия баргаштам ва бо апаи азиз ҳамкор шудам. дар як ҷо кор мекардем. бисёр маҳорати баланд доранд. барои интихоби шеър ҳам ба ман кӯмак мекарданд. ростӣ нисбати рақс аллакай падару модарон фикронии дигар хел доранд. онҳо худашон фарзандонашон, духтараконашонро оварда ба дасти ман месупоранд ки онҳо бояд аз сиру асрори рақси миллии тоҷикӣ бохабар шаванд ва гарчанде ки дар оянда ҳамин касбро интихоб накунанд ҳам онҳо медонанд ки ҳамин рақс чӣ гуна барои ин духтаракон фоидаи калон дорад. мо муаллими қатъи солҳои зиёд шиносем. аз ҳамон даврае ки ин кас институти санъати ба номи Мирзо Турунзода тамом карда омадан ҳамчун омӯзгори рақс, мо аз ҳамон ҷо муаллими азиза мешиносем ва дар солҳои тӯлонӣ дар ҳама маъракаҳои чораҷоиҳои ноҳиявӣ иштирок мекарданд. мана солҳои охир ҳамроҳи муаллима мана тақрибан 11-12 сол ҳамроҳ кор мекунем дар мактаби санъати бачагона. муаллима ҳамчун як омӯзгори хуб, омӯзгори баистеъдод бисёр духтараконро тарбия карданд аз ваи рақс, омӯзондани рақс. ҳамчун инсон худашон бисёр инсони хуб мебошанд. соле ки донишгоҳро хатм карда омадам, соли 2016 боз ин муаллимаи хуб мешиносам. дар он вақте ки ман мушовири байни бачагон ва наврасон шуда кор мекардам, ба ман бисёр кӯмакҳои зиёд расонидагиянд. бисёр заҳмат мекашанд дар омодагии духтаро, дар чорабиниҳое ки сиёсӣ бисёртар ҷалб карда мешаванд. бо гузашти вақт Зульфия Раҳимова метавонад барои ҳамдиҳагони хеш моҳияти рақсро фаҳмонад, то онҳо орзуи фарзандони хешро монеа нашаванд. ӯ ба мактаби бачагонаи ноҳия ҳамчун муаллимаи рақс ба кор меравад ва он ҷо гурӯҳи рақсии парастуро ташкил мекунад. бо духтарон рақси миллиро меомӯзад ва дар фаъолияти ҳар яки он орзуҳои амалишудаи худро мебинад. ростӣ баъд аз чанд бор сафаре ки ман ба ноҳияи худам карда будам, дидам ки бонии азиз Зульфия Раҳимова чанд нафар духтараконро аз мактабҳо интихоб карда, як гурӯҳи бисёр ҳам зебо таъсис дода буданд. дар як консерти ман бисёр дастгириам карданд бо гурӯҳи рақсияшон. бисёр рақсҳои зебо олиҷаноб гузошта буданд, дастгирӣ карда буданд. ҳозир
хубтар шудааст. Ҳама мардум алакан мефаҳманд. Бинед ки чӣ қадар дар вилоят, дар ҷумҳурӣ ансамблҳои зиёд ташкил шудаанд. Пештар камшумор буданд. ҳоло дар ноҳия мана ду ансамбл ҳаст. Ансамбли рақсӣ, яке парасту, дигаре гулоро, ки дар мактаби ду амал мекунад. албатта зиндагӣ хеле мушкилиҳои зиёд дорад ва мо худамон бояд ҳаллу фасли ин мушкилиҳоро ёбем. ва ман аз зиндагии худам гуфта метавонам, ки бояд ки мо ҳамон он орзуе ки дар дил дошта бошему мехоҳем ки онро ба амал татбиқ намоем, бояд ҳаракат кард. Бояд ҳамон чизе ки мо гирифте кардан мехоҳем, худамо бояд ҳаракат кунем ва зиндагии худамонро худамон барои беҳбудиаш талош кунем. рушди рақс акнун агар росташо гӯем дар деҳот камтар мушкилтар аст. лекин вана хизматҳои муаллима кати ҳамин муаллима рафта падару модара дили падару модари бачакҳои ёфта духтаракҳои рақсро ҷалб мекунанд. мана 11 сол 12 сол ин тараф дар мактаби санъат класси рақс шудагӣ раққосаҳо дар маркази вилоят аз ҳамин ҷо тарбия ёфта дар театри хоҷа камол кор мекунанд. умуман хизмати муаллима барои рушди рақси ноҳияи ғончӣ ҳозир деваштиш бисёр калон аст. саҳмашон бисёр. мана ҳозир як худи мактаби мо ба як 13 нафар духтарак доранд. 2 гурӯҳ 3 гурӯҳ доранд. ҳамаи чорабиниҳо ба иштирок мекунанд. асосан баъзаи асосии рақс аз мактаби санъат. ман фикр мекунам дар ноҳия одами даркориам, чун тоҷикистони мо бисёр ҷашну маросимҳои зиёд доранд. берақсу суруд намешавад. муаллимаи азиз бисёр саҳми бузург доранд ва кадом ҳунарманде ки мисол агар суруд пешниҳод кунанд, бо як завқи баланд, бо маҳорати баланд рақс мегузоранд. зулфия раҳимова тӯли 40 сол аст баҳри тарбияи насли навраз талош мекунад. ба ҷавонон санъат меомӯзаду аз дарси зиндагӣ сабақ медиҳад. шукронаи рӯзгори хешро мекунад, ки ҳарчанд барояш мушкилиҳо омада, вале тавонистааст устувор бемонад. имрӯз шогирдонаш дар донишгоҳу донишкадаҳои кишвар таҳсил мекунанд ва ӯ ифтихор мекунад, ки рӯзгори ин духтарон зери назари ӯ дар дарсҳои ӯ иштирок карданд. бо шукргузорӣ аз қисмат дар кӯчаҳои ватан қадам мезанад ва орзуҳои амали ношудаи хешро дар чеҳраи шогирдони худ мебинад. дар аввал камтар пушаймон шудам, ки барои чӣ ман ҳамин касбро интихоб кардам. хеле қийтар буд, мушкилтар буд ва ҳоло ҳамин хеле хурсанд ҳастам, ки мардум фаҳмиданд. дар байни мардум обрӯ дорам, шогирдои зиёд дорам. дар тамоми донишгоҳҳои тоҷикистон шогирдои ман ҳастанд, мехонанд, оиладор шудаанд, дигар касбро гирифта бошанд ҳам, лекин то ҳоло хабаргирӣ ҳам меоянд.